ای دوست به غیبتت مرا پس مزن. Тоҷикистон ҳамватанои ман, гузаштаҳои ман, чӣ рӯзҳои сахте, чӣ шикасте, чӣ ҷангора дид. аммо тан ба шикаст надодем, мо тан ба шикаст наметем. ای دوست به غیبتت مرا پس مزن. گپ‌های بلند و پست چون مست مزن. ашки модаре рех ба фарзанди маиб шидаш, ашки занаке рех ба шавҳари шаҳид шидаш. 22 июл шабеки набурд махоки тоҷике рабари хоке. месупорам бар хок замини Қирғизистон, замини воруғда. чӣ касое ба зери замин рафта, замин набурдан. мусалмон хуни мусалмон мере за баҳри замине, неки замин мемона вомоне мо мегузаре. воруғ Тоҷикистонай мо тоҷ ба сар дорем, мо мусалмонем дар дил меҳри Аллоҳу сабр дорем. ту маиб шиди брат, ма қатитм дасту початм, то қанестиям ватандон ма бачаё чатм. воруғ замини хонай ту замини ватани май, тире ки датану раси дардуш датани май. гарчи дурияй ма да байни Қирғизистони, неки тоҷики барои мара Тоҷикистони. ای دوست در این جهان ما یک نفسه، گاه آتش و گاه گلم و گاه خار و خسه. هرچند وفا ندارد این دنیای دون، باید به قدری هم دیگر ما میرسه. ای دوستی воруғ ҷони ман медонам ты да қинай, ҳози фикр мекунӣ ты то қайбу корат вас бинай. лекин рӯ афтода наша брата мо қатӣ да бартем, коме ки шаҳид шуда худоуда дуо мекунем. ты қисми тоҷикистони, қисми тоҷикони, тоҷи сар та боло, тырам бандаи аллоҳи. брат мазиқам ки тоҷик ма киштан дар рӯзи рӯшан, аз ғазабам мурчам медавад да ҳама бадан. зиқи кия оилат касе рафта ҳаққаш дуо кун, чемай гирифтани қасди хуни ӯ ба хун. худоҷон ма мехом сил бошад да ватани ма, мехом ки хушбахт бошад да воруғ бародари ма. воруғ то қанести мо қатитем ҳама вақт, воруғ фикта боло брат ты мешай хушбахт. воруғ да дирини дили маи ҳама вақт, ма меом боба пештон дӯст медорам тон сахт, дӯст медорам тон сахт. парчами мо исбот мекунад ба ранги сабз сирхи сафедаш, ки рӯи сабзаи сабзи Тоҷикистон. чӣ қадар хуни сирхи мо зери аброи сафед рехта. мо тан ба шикаст надодем, барое ки мо тоҷ ба сарем. мо тоҷикем. Тоҷикистон.